Дар мактаб будам, алкалдор хурмада содам ки муаллима Иброҳимова ҷамъ кард, муаллима Иброҳимова ҷамъ кардааст ки сатр тагир майлаш гуфтам, ба син дод задааст, булавкиро дар даҳанам бурдам, яке туфра қур кардам, саросма шудам, аз муаллима тарсидам, туфамро қур кардам, яке рафтам дар математика ҷонишини директора. Муаллима ҷанг мена ки сатротро дан пеши мактаб расидем, сатро тагире ки директор ҷанг мекунад, намемонад сатр кунад, тари тоқича лентача тари кунед. Аз чӣ тарсидӣ ки сӯзана хӯрдӣ? Аз муаллима қариб задан назад. Рӯсариро гир гуфтан? Шукронаҷон, ҳозир худата чӣ хел ҳис мекунӣ? Куҷо дард? Саломатӣ чӣ хел? Созаёза. Ягон ҷо дард намекунад? Не. Чанд рӯз пештар чӣ, масалан, шабо дард намекунад ягон ҷо? Мекунад. Куҷо дард мекунад?